салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи баҳористон, чӣ гуна ки шумо иттилоъ доред, тӯли 3 рӯз аст ки дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли ҷорӣ доир гарда истодааст. ҳоло мо дар муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон қарор дорем ва менигарем ба соат. Тамошобинони азиз, аллакай вақти кор шурӯъ шуд, соат 8:05. То он замоне ки озмун шурӯъ мешавад, мо роҳ пеш мегирем сӯи муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон ва аз омодагиҳо барои шумо маълумот медиҳем. тамошобинони азиз, асаби оне ки ҳаво камтар сард аст, вале ба ҳар ҳол нигоҳ накарда ба сардиҳо, мо роҳ пеш гирифтем сӯи муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон. моро ҳамроҳ бошед. тамошобинони азиз, аз сабаби оне ки телевизиони баҳористон ба муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон наздик буд, мо дар фурсати кӯтоҳ расидем. Чӣ гуна ки ба мушоҳида мерасад, аз дигар шабакаҳо низ дар ин ҷо аллакай омода ҳастанд, то ин ки ҷамъбасти ин озмунро сабт намоянд. вақте ки мо дохили бинои китобхона шудем, ҳама саргарми кор ва иштирокчиён барои баромад намудан омода буданд. дар аввал мо вориди толори ошёнаи аввал шудем. дар ин толор номинатсияи аз ёд кардану хондани осори адибони муосири тоҷик доир мегардад. аммо ҳоло ягон иштирокчиро даъват накардаанд. то омода шудани иштирокчиёни ин номинатсия, мо роҳ пеш гирифтем сӯи толори дигар. ин толори номинатсияи аз ёд кардану хондани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои тоҷик мебошад. аллакай иштирокчии нахустин дар рӯзи сеюм ба саҳна баромадааст. мо бошем ба толори интизорӣ рафтем. ин иштирокчии мо 3000 мисраи шеърӣ, зиёда аз 50 китобро хонда тавонистааст аз ин миқдор 150 ҳикоя, чистон ва тезгӯякҳоро аз китобҳои мутолиа намудааш аз бар намояд. шумо пеш аз баромадан ягон гуфтанӣ доред? ман пеш аз ҳама ба ҳама иштирокчиён салом ва муваффақият хоҳонам. дар назди ҳайати ҳакамон натарсида суҳбат кунам. аллакай ӯро ба саҳна даъват намуданд. мо ба ӯ барор орзумандем. зибахту толеам созам ситоиш. макони зисти ман дар ровакон аст, ки воқеъ дар шаҳидони баном аст. макони обу зардолӯи ширин, замини шоирону ровиён аст. диёри маҳмуди волоҳунар аст, ки андар осиё вологӯҳар аст. падар номам ниҳод. то анҷоми баромади ин иштирокчӣ мунтазир мондем ва тавонистем бо модараш доир ба чанд соли худ посух гирем. салому алайкум. алайкум салом. шумо модари ин иштирокчие ки оли баромад намуда истодааст? бале, ман модари ҷураева розимо ки айни замон баромад карда истодааст. пеш аз он ки духтаратон ба саҳна баромад, ба ӯ чӣ гуфтен, яъне чӣ гуна омодагӣ диден, чӣ тавсия додем? ман ба ӯ тавсия додам ки ҳеҷ гоҳ худашро ба изтироб надарояд, худашро ба даст гирад, ба саволҳои аъзои ҳакамон ба пуррагӣ ҷавоб гӯяд, тарсу ваҳмро аз худаш дур кунад. ва шумо ҳоло тамошо намуда истодаед, тариқи ин монитор мушоҳида намуда истодаед ки духтаратон тарс дорад дар дил ё ин ки не? ҳозир маълум аст ки ҳеҷ хел тарсу ҳарос фаро гирифта нест. барои он бинед озод шеърҳоро қироат карда истодааст. шумо аз духтаратон бовар доред ки ба ҳамаи саволҳои дуварон ҷавоб медиҳад? дар он ҷо 7 аъзои ҳакамон ҳастанд. ҳамаи ҳамин аъзои ҳакамон барои ҳар як талаба ақаллан 3-4 савол супорид истоданд. акнун худо ёр, худо забонашро бурро гардонад. саломат бошен. ва бинандагони азиз, мо низ баромади ин иштирокчиро тамошо мекунем ва аз натиҷааш шуморо хабардор хоҳем кард. иштирокчиён то андозаи хурсанду хушҳоланд ва аз чеҳраҳои онҳо ин хушҳолиро пай бурдан мумкин аст.
қисме аз иштирокчиён барои хотира баромади наздикони худро бо телефон сабт менамуданд. барояшон барор мехоҳем. тамошобинони азиз, Инак Ҷураева шоира аз саҳна баромад ва соҳити ахбори омма аз ӯ мусоҳиба гирифта истоданд. баъд аз чанд лаҳза мо ҳам ҳамроҳи ӯ суҳбат мекунем. баъд аз баромад намудан хурсандӣ волидонро ҳадду канор надорад ба мисли ин навор. шумо аз саҳна баромадед, чӣ гуна ҳиссиёт доред? ман метарсидам, аммо баъд ҳиссиёти худро гум кардам ва бисёр мехостам ки ба ман бештар саволҳо бидиҳам ва боз ман ҷавоб бидиҳам. ҳамон саволҳое ки аъзои ҳакамон барои шумо пешниҳод карданд, оё дар рӯйхате ки шумо тартиб дода будед буданд ё не? ҳамаи он саволҳое ки ҳайати ҳакамон ба ман доданд аз рӯи варақаи тартибдодаи ман буд. ягон мушкилие ба ман эҷод нашуд. саломат бошед, мо ба шумо барор мехоҳем. ташаккур. ва тамошобинони азиз, мо барои муаррифӣ намудани дигар иштирокчиён ба толорҳои дигари муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ меравем. инак мо аз ошёнаи аввал меравем ба ошёнаи нуҳум ва мебинем ки дар он ошёна кадом номинасия доир гарда истодааст. бо мо бошед. дар дохили лифт бо иштирокчие вохӯрдем ва чанд лаҳза суҳбат кардем. шумо иштирокчӣ ҳастед? бале. дар кадом номинасия? мосир. шумо аллакай иштирок кардем? ба саҳна баромадем? бале, баромадам. беҳтарин. ошёнаи нуҳум куҷо меравем шумо? ба назди дӯстам меравам. мо соли гузашта дар адабиёти классик ширкат варзида будам ва дӯстам дар адабиёти муосир. Ман соли гузашта сазовори ҷои дуюм аз номинасияи классик гардидам ва имсол мо номинасияҳомонро иваз кардем ва ман мехоҳам, мо ҳарду якмон дар як лаҳза баромад доштем. Мехоҳам пурсам ки дӯстам чӣ хел баромад карда. тамошобинони азиз, мо ба ошёнаи нуҳум расидем. шумораи зиёди иштирокчиёнро мебинем. инак тамошобинони азиз, мо ба толоре ворид шудем ки дар ин ҷо иштирокчиён қарор доранд. навбати ки аст? Ки баромад мекунад? навбати шумо? метавонед худро муаррифӣ бикунед? ман Чорева Таманно Абдуллоевна, хонандаи синфи 11 литсеи рақами 1 даъват кардистанд. шуморо даъват кардистанд. марҳамат. бо дарёфти имкон албатта суҳбат хоҳем кард. ёдрас мешавем, дар рӯзи аввал иштирокчиён аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баромад намуданд. рӯзи дуюм иштирокчиён аз вилояти Суғд, санаи 9, 10 ва 11 иштирокчиёни вилояти Хатлон дар назар аст. шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт санаи 12 ва 13 декабр баромад менамоянд. иштирокчиён аз шаҳри Ҳисор санаи 12 ва 13 шунида мешаванд. санаи 13, 14 ва 15 барои иштирокчиён аз шаҳри Душанбе пешбинӣ шудааст. дар ошёнаи нуҳум номинатсияи аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик пешбинӣ шудааст ва иштирокчиён то ба саҳна баромадан дар толори дигар рақибони худро тамошо мекунанд. ман дар озмун иштирок кардам, ба саволҳои доварон кӯшиш кардам ки ҷавобҳои мухтасар дода бошам ва имрӯз чӣ тавре ки шумо дида истодаед, ман соҳиби сертификат гаштам. хеле хурсанд ҳастам ки дар чунин як озмуни бузург ширкат варзидам ва соҳиби сертификат гардидам. ман мехоҳам ки соли оянда низ дар озмуни фурӯғи субҳи донаи китоб аст иштирок кунам ва соҳиби ҷойҳои намоён гашта бошам. як чизи муҳим аст ки лев николаевич толстой мегӯяд ки се нави хондан аст. хондане ки кас мехонаду намефаҳмад ё чизҳои андак ба хотираш мемонад. хондане аст ки пурра мефаҳмад он чи ки дар матни адабӣ, дар матни асари бадеӣ аст ва хондане ки он чизеро мефаҳмад ки нависанда нагуфтааст вале дар назар дошт, дар пасманзари ҳамон ёки дар ҳошия ёки дар пасманзари ҳамон матни адабӣ ҳаст, аммо нависанда нагуфт, аммо хонанда онро пайдо карду дарёфту фаҳму дарк кард, маърифат кард. ана ҳамин бо ҳамин се тарзи ки хондан ҳаст, мо дар ҳамин озмун аз ҷумлаи иштирокчиён дучор омадем.
дар озмуни мазкур на танҳо кӯдакону наврасон балки калонсолон низ хоҳиши иштирок намуданро доранд. ин иштирокчӣ соли дуюм аст ки дар озмуни мазкур миёни дигарон сабқат мекунад ва аз иштироки худ қаноатманд нест, зеро то ҳол ба мақсади худ нарасидаам, мегӯяд ӯ. 53 сола ки мутолиа мекунам, акан ҳисоб накардам, агар ҳар сол як одам 40 китоб бихонад, акан забт кунем 2000 мешавад. лекин ман теорида омадам, ҳолиам теория мебинам. Агар ҳар одам шуғл дорад, як кас фарз кунем кавбозе, шуғли ман китоб дӯст дорам, китобхонаи шахсӣ дорам хонада. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ҳамаи номинатсияҳои муайян гардида бо маром идома дошта. ҳама рӯза аз рафти баргузории ин озмун ба шумо хабар медиҳем. бинандагони азиз, ин рӯзи сеюми даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аст ва ин буд он ҳама маълумотое ки мо бароятон пешниҳод намудем. аз рафти баргузории даври ҷанбастии озмуни мазкур ҳамкорони мо шуморо хабар мекунанд.